русия нисбати муҳоҷирони меҳнатӣ аз осиёи миёна ҷиноятҳояшро давом дода истодааст дар ин хусус ходими ҷамъиятии тоҷик каримҷон ёров дар саҳифаи фейсбуки сомонаи иҷтимоии худ хабар дод санаи 2с ноябри соли ҷорӣ байёров шаҳрванди ӯзбекистон бо воситаи телефон хабар додааст ки шоҳиди боздошти оммавии муҳоҷирони меҳнатӣ аз осиёи марказӣ шудааст сарфи назар аз он ки онҳо дорои ҳуҷҷатҳои истиқоматӣ ва иҷозаи корӣ дошта буданд инчунин ходими ҷамъиятӣ иброз дошт ки сад нафар шаҳрвандони ӯзбекистон ва тоҷикистон боздоштшуда ба шуъбаи раёсати корҳои дохилии райёни митина равона шуданд шаҳрвандони мо ду шабонарӯз аст ки хӯрок нахӯрданд ба ташнобравӣ низ иҷозат намедиҳанд охирон дафъа дар додгоҳ ба ташноб рафта буданд як шаҳрвандамонро ба касалхона равона карданд дигаронро дар шуъбаҳои гуногун бо истифодаи шиканҷа нисбати онон дошта истоданд зиёда аз сад нафар шаҳрвандони ӯзбекистон ва тоҷикистон танҳо дар як шуъба бистуяк нафар дошта мешавад менависад дар саҳифаи фейсбуки худ каримҷон ёров яке аз боздоштшудагон мегӯяд ки шаҳрвандони қирғизистонро баъди тафтиш озод карда шаҳрвандони тоҷикистон ва ӯзбекистонро бе тафтиш дошта истодаанд коршиносон қайд карда мегӯянд ки русия дар бозиҳои сиёсии худ нисбати кишварҳои осиёи марказӣ аз омилҳои муҳоҷирони меҳнатӣ истифода мебарад ва аз ин ки фишор хоссатан ба тоҷикистон ва ӯзбекистон шуда истодааст аён мегардад ки мақсади русия аз ин амалиёт бештар вафодорсозии кишварҳо буда мусоидат намудан ба раванди ҳамгироӣ дар кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ мебошад